аз ҳакиме пурсидам, шигифтангезтарин рафтори инсонӣ чист? посух дод, аз кӯдакӣ хаста мешавад, барои бузург шудан шитоб мекунад ва сипас дилтанги даврони кӯдакии худ мегардад. ибтидо барои касби молу сарват аз саломатии худ моя мегузорад, сипас барои бозпас гирифтани саломатӣ аз даст рафта пули худро харҷ мекунад. тавре зиндагӣ мекунад ки гӯё ҳаргиз нахоҳад мурд ва бад тавре мемирад ки гӯё ҳаргиз зиндагӣ накардааст. он қадар ба оянда фикр мекунад ки мутаваҷҷеҳи аз даст рафтани имрӯз худ мегардад, дар ҳоле ки зиндагӣ гузашта ё оянда нест, балки ҳамин ҳолост. фикр кунед.